И райдер да Шон-МС вызов дод ва Шон-МС ответш дод. Биаҷира мегзаврум мада чӣ фоида меёра? Мутаассифона неизвестне ки Омон Ҷонс буд аз сабабе ки цензураҳои мо зиёд буд ва мо хезе 2020 яъне райдер ё гуфт ки не ма қади хезе 2020 батл намекунам. Салому алейкум тамошобинони гиромӣ, барномаи вазъияти реп аст ва ҳафтаи гузашта репи тоҷик бениҳоят насихшини буд ва як ҳафтада мо қариб 8 мавзӯъ 8 собитияро дар шумо пешкаш мекунем ки бисёр шахати шумо шиносен ва лек мо барои чи ҳамин чизҳоро сухан мекунем дар борашон, барои ки агар форатон шуморо 20 сомон кор кунем, дар поёни як номеро ҳам дар муроҷиат кунем 20 сомон мегзаронантон ва чӣ хеле ки мо дидесем ситуация мумкин шумо набинем, бароям мо аз тарафи хидмат ҳамин ситуатсияро шарҳ медиҳем ва сар мекунем аз ҳама темае ки байни 2 ё ки 3 моҳи охир рафтеса и темаи хушхабар акнун барои рехтани мӯи сар, ғафз кардани риши худ, ё ин ки шумо хароб ҳастед ва мехоҳед фарбе шавед, ё ин ки шумо фарбе ҳастед ва мехоҳед хароб шавед, ё ин ки шумо сафедшавии пӯсти бадан доред, ё ин ки дигар бемории пӯсти бадан доред, ё ин ки шумо мехоҳед қадди худро баланд кунед. Ҳама ин мушкилиҳо раи ҳалли худро ёфтанд бо маҳсулотҳои соф савдо. Доставка дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург муддати 24 соат. Барои дигар давлатҳо ва дигар шаҳрҳои Россия бошад, доставка 3 рӯз мебошад. Барои маълумоти бештар метавонед ба рақамҳои дар рӯи экран будан муроҷиат кунед. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо ҳатман тахфиф карда мешавад. Навик МС ва Навик МС очередной бо як кори дига кард ки дар борааш гап задем и хонаи хезе 2020 рафт, яъне ҷое рафт ки хезе 2020 дар уҷа иқомат дора ва дар уҷа кору фаъолиятша пеш мебара. Навик МС пешон рафт, суҳбат кардан ва дар суҳбат маслиҳат кардан ки чӣ хел батлшон мегзара ва дар уҷа бисёртар тема дар бораи судя буд ва Навик МС пешкаш кард ки судя марам бимонанд. Хиёл мекунам и нодуруста, чунки судягӣ карданда оли ман ҳақ надорам ва ӯ нафрате ки нисбат ба стили Навик МС, тарзи суханронии Навик МС ман дорам, ман наметавонам судит карда, чунки ин нодурустай. В общем, ман по-любому мумкин голосма дар хезе 2020 чунки ваё стилшону, тарзи гапзанишону, идеологияшон мада наздиктарай ва маъқулай. Барои ҳамун фикр мекунам илтимос чора олдскулора бигирем ва ё на ин тараф да ози нафрат дора, на он тараф да ва ин чиз хубай. Ва дуюм мавзӯи мо и райдер да Шон-МС вызов дод ва Шон-МС ответш дод. Чӣ хеле ки медонен чанд рӯз пеш райдер да ҳама вызов дода буд, яъне ҳама гуфта вай ба фикр мехост ки Шон-МС ответ вызовша қабул кунад, вагон репере ки бениҳоят ай вақташ репер буд ва солҳои пешда батл мекарда чанд ба чанд, чунки да ҳамин вызовш райдер гуфт ки Шон-МС барои чӣ мата да вызов доисам, барои ки мухлисом хостесанд чтоб ман хатта батл кунам, димаш ки ту фристайлери ва у батлое ки ту мекарди против реперо чанд ба чанд сиёмка шидаги набуданд, барои биё визиф мара қабул ки батл кунем ва ҷошда почти Шон-МС ответ дод, гуфт ки райдер ма зафарат бугум, райдер бугум, ма даҳи сферае ки шумо ҳастен, ма и сфера да уже баромадагӣ ма да не интерес не, барои ҳаму баридит додар ҳаму статус айт. Яъне Шон-МС открита гуфт ки ман батлда намехоҳам дуромадан ва бефоида мара дар батл қуш накунед. Ва райдер ответш дод, гуфт ки хай туғриятро фаҳмида мешавад ва яъне ин маъноиро надорад ки ман батл намекунам ва чӣ хеле ки мухлисо диден ман вызов ма додам ва фикри шуморо дар замин намондам ва ин ҳами хел ответ гирифтам, лек ман батл мекунам. Бисёриҳо фикр доранд ки батлш қати кӣ мешида боша ва мо просто дакадатам карда наметавонем, чунки дига нест ягон кас. Единственный репере ки қати райдер батл мекунад Стёпай ва ӯ уже неинтересен, барои ки байнашон сулҳ бастагиян ва уже ин темаро маҳкам кардагиян. Фикр мекунам райдер придётся ему Омон Ҷонса қабул кунад, чӣ барои ки и Омон Ҷонс ячи хоҳиши батл бо райдер дора. Мавзӯи сеюмои батли Карлион Рейкл аниқ шид, чунки дар канали хезе 2020 видео баромад ва дар уҷа Карлион Рейкл дикаса уже маслиҳатшон накарданд. Батл рӯзи 1 сентябр соати баъди абед ва дар гардиши аэропорт мешавад, чунки
ма фурӯмӯш кардам номи клубша, лек ҳамуҷада мешава кадоме да интерес не ва хиёл мекунам бисёриҳо да батли иди кас интерес не, чунки ҳардушон аудитория хича дора. Марҳамат кунем батл биёин, батл уже ҳама шарт шароитҳо чи правила чи претензия аст ҳамаш дар канали Хезе 2020 бидроин байни Рейкл Карлеон шартнома бастагӣ шудагӣ через видео. Чорум мавзӯи мо батли BIG, яъне дар батли рисол BIG хашми мухлисоро овард, чунки дар комментария бисёр хондем бениҳоят халқ розӣ нест ай решенияи судиё, чунки халқ чизеро тамошо дора ӯ гатовия, яъне овоза дилни запис кардаги камеро ҳамашон бо ҷоиша нафҳама пауза мекуна хафо мекуна ва барои аму ҳамада ясния. Чӣ хеле ки дар охири батл маълумай Заифи претензия мекунад ки цензура чи цензура ва чӣ хеле ки батла тамошо кардем Заифиро ҳамқадар гуфтанем ки ты цензура бениҳоят бисёр карда, агар ки ҳисоб мекардем бо цензура против худат мешид, агар ки ты цензураро гуфта бошӣ ки ай рӯи цензура чи ба ҳисоб накардем, чунки ҳаму калонкоҳо ва ҳаму траектория ки калонкоҳо мондаги буданд, чунки батли шумо якум батл буд, мо ба аппаратураи ва ё қати нав шинос шуда будем, қати King Sound ва барои ҳаму овози худат додарҷон соз нагирифтагӣ ва судиёҳо хушу нафаҳмидагиян ҳамура ва барои ҳамӣ агар ки хиёл кунем ки чи ба да камера нишутягаю ва BIG биридагия, чунки BIG-ро 100% овозаш фаҳмидагиян, худто медонем ки BIG овозаш дод мезана ва дар ҳамуҷа овозҳои BIG-ро хушрӯ фаҳмидагияну овозҳои Заифиро не, лек дар камера овозҳои затавошо ки через микрофон прямой запис шудагия ва микрофонам бисёр шикоят кардагиян ки овоз безебай, микрофонам алиш мекунем аи ҳафта ки мутаассифона шумо 11 батла ба оно микрофон тамошо мекунед ва мумкин ки асабитон куна абишад мекунем ки ай ҳафта проблема решат мешава ва бачакое ки хашмгин шудагиен ва гуфтагиен ки тағабозӣ шудагия, яъне ма BIG-ро гузарондисам. Шумо да як савол бародаро, ну зачем мне всё это? Ма чӣ дар коре ма да ҳам BIG-ро гузарондан, яъне BIG-ро мегузаронам, ма да чӣ фоида меёра? Яъне ман мехоҳам ки BIG-ро бигзаронам, ин қадар чизое ки ман дар торшон кор кардисам ва ин чизое ки маро сум меёранд, маро ризқ рӯзӣ додистанд, ин қадар чизоро ман пад угрозамон BIG ғавси чанд килоро бигзаронам. Шумо ҳамин хеле логика дорен, яъне фикр кардисен ки ман оро мехоҳам бигзаронам. ба хотиррасонтон мекунем ки охири батла тамошо кунед, ҳамҷо гуфтагим ки BIG ты сетка даи, яъне комната ожидания даи, яъне 32 каса таблица мезананд, 8 каси зиёдтӣ омадан, дидум ки бачаҳакҳои талковиянд, барои ҳаму гирифтмушон, гуфтум ами 32 кас кадомеш безе батл мекуна победитело ва ёро меғалтонем, шуморо мегзаронем. Лек мутаассифона 32 кас ҳо як пара безе баромад кард, леки як пара дига бениҳоят зур баромад кард, оли батла мебинен ва аз ҳамин сабаб ӯ пара баромад кардаги ҳардушон гузаштану ӯ парае ки безе батл кардан ҳардушон бой додан. Барои ҳаму аими комната ожидания BIG-шон, Заифишон, Раймоншон, Бугименшон бо Дилик, Стиф ё оли ҳичка нагзашта ва ё комната ожидания дам ва просто ожида доранд ки кисс баромад мекуна ки шуби ё бигзаранд. Барои ҳам BIG гузаштанаш минимумай, яъне вероятности BIG таблица гузаштан камай. Лек бисёриётон илтимос ситуатсияро ай тарафи судиёрам бифаҳмед. Мо цензура ҳисоб накардагием, лек судиё нафаҳмидагиян, ҳаму бисёри гапҳоро нафаҳмидагиян, чунки Заифи пас хондагия. Да ӯ звукеро чӣ дорем, ман аудишн қади вай обработка кардагим, вай бардоштагим, вай хела кор кардагим. Лек агар ки просто ҳаму музика овоза бикашем ва хеле гӯш кунем, Заифира соз чӣ хел бигум 100% намефаҳмем, чӣ хеле ки BIG-ро мефаҳмиди, Заифира намефаҳмиди, барои ҳам судиё чизеро фаҳмидан, ҳамуро кардан. Судиё ай пеш чун барои ки шумо да каси маъқул нестай ва каси маъқулай, наметавонанд ки бигӯянд ой на BIG одамода маъқул нест, значит халқ моро критиковать мекунад. Мо ва ёро судия мондагием ки ва ё значит знания доранд ва чизеро мефаҳманд. Агар ки кадоме бениҳоят даъво доштаги бошем ки не ибрид, биё як тата як бор судия монум ва
як бор шкураи судягиро дар хитон бисанҷен ва бифаҳмем ки чӣ хеле кори қиндае ва дар уҷа 6 батл буд. Ӯ қадар батлоро судит кардани кори осон нест. Дар ӯ қадар байни одамо ӯ қадар одамо коса нигаҳ мекунанд ва барои ҳамун батли BIG-да хашмин нашен. Илтимос ин маъноиро надорад ки BIG гузашт ва ман BIG-ро чемпион кардани нестам. Ман ҳамун 15,000 сомон садқаи сари чемпион бишава. Ҳами кадоме ки чемпион шава ош шава 15,000 сомон, чунки мо як ҷо дастум дорем 15,000 сомон метемош. Бовар кунед ман мақсадам ягон касам гузарондан нестае ва ягон касам тағагӣ кардан нест, чунки ин чиз лицои ман батлери сол. Ман чӣ хел лицои худам да мегирам туф мекунам. Простой пример шумода. Илтимос саросимаш да гап назанин. Илтимос. Ва панҷум мавзӯи мо и ленд ҳамада вызов дод ғайри хеза 2020, чунки ленд открита гуфт ки ман ҳамада вызов метам. Ман мехоҳам батл кунам ва батли нишон битам батл чӣ буд, барои ки мо батл карда будем дар аввали 2020, лек ӯ батле набуд ва мехоҳам батла нишон битам, барои ки ӯ чизоеро ки то ин вақта ёд гирифтам конкретно мехоҳам нишонаш битам. Барои ҳаму бо условиёро гуфт ки ништяк шудаган ва барои батл тайёркунӣ бениҳоят хубай ва гуфт дар онҷа пример овардан ки хезе 2020 яъне райдериё гуфт ки не ман қади хезе 2020 батл намекунам, ман қади бачакҳои хезе батл кардани нестам ва гуфт ман хезе 2020 рафтанам мирним буд ва мо ягон претензия байни худмо надорем. Баъд дар прямой эфири райдер савол додан райдера ки қати ленд батл мекунӣ. Райдер гуфт ки агар тага яъне Карлион бимонаш тағаш бимонаш вай батл мекуна қати лендам. Лекин ленд қатиш батл кардани нест. Мо ҳозир ҳайрон мешавем ки яке ҳозир баъди отказ кардани Шон МС райдер яке вызов бута ленд қабул мекарда боша ё ки ӯ уже холӣ мондагику. Баъд ҳардушон вызов оланд. Баъд халқ ганшон ки хак байни хитон батл кунем ва батл мекарда бошанд, барои ки ҳардушон бывши одногруппникам ва ҳардушон секретоира иш дар бораи иш медонад ки дар кор нест да омма фош кардан. Лек ман хиёл мекунам ида батлеру хеле нестанд ки чи нуқтаву чи вергиле доштан дар гузашта ҳамаро бигӯянд, чунки ё батлеран ё эҳтиром мекунанд репу батла ва барои ҳамун интизор мешем ку чӣ хулоса мебуроранд, хулосаи ленда ва хулосаи райдера. Шашум мавзӯи мо и Фавик клипи нав бировард бо номи Дӯсти бахил. Бисёриҳо мумкин бигӯянд ки просто клип кардагия, лек мутаассифона и адрес дорад, чунки недавно далел шуд трек карда буд против дӯст, яъне гуфт ту хелӣ ва бо ответ дод Фавик клип хати Дӯсти бахил ва хиёл мекунам Фавик ҳамин чиз дар кор нест, ором баша, вазбин баша ва ин темаро уже як маҳкам клипа кади окей, ҳозир як да батл далел шуд тра ҳарчи гуфтагиай, барои ҳамун дига аҳамият нате. Илтимос аста хоҳиш мекунем, барои ки ин статусе ки ҳозир хидда сохтасе ҳамира вайрон мекунем, барои ки шумо ҳам бивши ҷураин, бивши бародарин, бивши одамое ҳастен ки якҷоя калон шудесен дареб ва ин дар бораи бениҳоят чизои нозуке медонем ки метавонад карьераи ҳардата чӣ кунад, барои ки шумо ҳардатон дута силоҳ ба дастен ки одновременно курока ҳартон меҷиқем ва тир да ҳартон мераса. Метавонед ититаи байн барен дар реп как репер. ҳафтум и Шон МС қати манижа фит дораву проекти МВТ ташкил кардае. Шон МС моҳҳои ноябр уже ба фикрам трекшон қати манижа тайёр буд ва ба фикрам Шон МС жуда дошт ки ҳами трека кайп бардора, барои ки ба гуфти Шон МС бояд хайп шава ва репи тоҷика битар куна, лек мутаассифона ин чизо уже хайп шида наметавонанд, чунки баъди фити Бахи 84 Шабнам дига ягончи удивид намекуна мухлиси репи тоҷика нашуд фит. Единственный бомбае ки кадан и Бахи 84 Шабнам буд ва тамом нем хадаре дига ягон чи наметуна бикафуна репи тоҷика бу мегум Шабнам, Бахи 84, СОР ё уже ҳамаро кафондан. Дар тор ҳичи намондай. Бозгашти Манижа Давлатова мумкин ҳамаро ба ҳайрат биёраву зур боша. Поколенияи наве ки ҳозир репи тоҷика гӯш дора ва ё дар трекҳои Манижа Давлатова калон наштагианд ва максимум Шон МС-ро қати трекша гӯш кунанд, ҳаму мухлисоиш гӯш мекунанд ки солҳои 2000, 2003, 2004 трекҳои Манижаро гӯш мекарданд ва ин мумкин ки қадар удивид накуна халқа. Барои ҳамун Шон МС
слишком ожидать на ки ягон бомба мешава ва молодец не ки бозгашти манижа қадитай черестай ва и бениҳоят чизи хубаи репи тоҷикда мета статус байни особенно аудиторияи калон яъне аудиторияе ки уже синни солшон аз 35 болоанд. Проекти мавти шон и яъне шон мухлис дар дуруни мошиншан ва ӯ мега ки дами ҳудуд душанбе куҷое форад мебарам чизе мегӯӣ мекунем. Баъд уже дигим проекташ биромад ва и проекти хубай мухлисода маҳқул шудаге ва я намуди маркетингови подходи Шон МСИ ва и мегзара молодец Шон МСИ хубай так держат брат лек хайпе ки ҳоз дар репи тоҷик рафтисай та агар хита хуш накунӣ и мегзара ва боз стабилӣ мемонӣ барои ҳамун выбор ки мехоҳӣ да хайп хуш кунӣ камтарак хида да определённи просмотров суму пум бигирӣ ё ки просто пропускаташ ки и по-любому максимум 2 ё 3 моҳи дигар бо тишина мешава по-любому. Ҳаштум мавзӯъ и батлери соли 2020 дар 2 рӯз 11 батл шида 12 ғолиб. Яъне мо рӯзи шанбе ва якшанбе бояд 12 та батл мегзарондем, лек мутаассифона неизвестни ки Омон Ҷонс буд аз сабабе ки цензураҳои мо зиёд буд ва мо ӯ қадар маҳдудиятҳо создават кардаги будем. Омон Ҷонс гуфт ки ман наметавонам хидма максимально раскриват кунам дар батл, чунки ман мехостам ки определённи ҳақоратҳо кунам, определённи цензура кунам, лек и правилои шумо полностью против ман ва вероятности бой додани ман калонае, барои ман иштирок намекунам. Ва ман Омон Ҷонс гуфтам ки хушбахтона ки ту да сеткаи да комната ожидание барои ҳамун ма қарм намекунам ва майлиш, лек Мустафо да ҳамин қадар абид нашид ки Мустафои ӯ қадар тайёрӣ диду қадар чӣ кард, лек батлш нашид, не ки гузашт да комната ожидания ҳози BIGI, Райманай, Диликай ва Мустафо. Ана не ки 1-8 ки гузашт, Бахи гузашт, Рислай гузашт, Мануш гузашт, Шерка гузашт, Десантура гузашт, Далиршо гузашт, Персей гузашт ва Делай гузашт. Ҳафтаи дигар рӯзи шанбе ва якшанбе бо 8 батли дигар ки бояд 8 каси дигар бигзара, баъд байншон рақобат мекунанд барои 1-4 финал. Ин буд мавзӯъҳои вазъияти репи мо ва кадоме ки интереснишай лайк мона ва ҳамун поён дар номера ҳамуда муроҷиат кунед 20 сомон мегзаронимтон ва гиҷои дар нодуруст информация дода бошем, гиҷои дар дурӯғ гуфтагӣ бошем, узри зиёд бародаро одам бехато намешавад, барои ҳамун ай ҳаматон бахшиш мепурсем барое ки хато кардем ё ки кадомета ба нафстон расидем ё ки кадомета хашмгин кардем. Агар маъқултон шуда боша барнома лайка бичиқин ҳафтаи дигар бо дар бораи ҳамин вазъияти реп информация мебироем, агар ки маъқул нашудаги боша дислайк начиқем просто бироед майлиш. Саломат бошен, худтон эҳтиром кунен, эҳтиёт кунен ва зинда ва хона обод бошед.